Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Ҳама каса бародаро як бори хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза мо баҳри шумо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб бо нархҳои дастрас. Навора фақат бародар сохира тамошо кун, лайк гузора фаромӯш накун. Ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мисли ҳар вақта меброяд. Имо WhatsApp ҳастай ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат бародаро, барои дастгириётон, барои лайкотон, фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. Гапа зиёд намекунем, мо мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза бародаро, марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. Навори имрӯзаро сар мекунем, ҳама каса рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем бародаро. Якум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra G, соли барориш нависондагӣ нестай. Кузов хетчбекай, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин. Холияи бародаро, коробкаш механика. Гуфтаи мотор 1.6 экатекай, трезоёш 4 та электропакет дора, лук дора, сентр замок, 4 баллони нав дора, ҳуҷҷатош 10 моҳи дига ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. Мошина айни ҳол бародаро ҷоша гуфтагӣ нестай, дар ки ҷо қарор дора ва нақша боша гуфтаестай 40,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 279,000 рубл. Харидор ани боша гуфта бо арзон мешавад, алишам мешавад. Ба ягон Opel Zafira болои сум метум. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро, ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Деюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F, соли барориш 1994, кузови кабриолет, авио мотор боша 1.6 бародаро, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб, ду баллони пешаш нав, хадавои 100%, техас моторш то моҳи августа ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд ва нақша боша гуфтаестай 25,000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 174,000 рубл. Харидор ани боша гуфта муомила дора, бо арзон мешавад. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро, ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Сеюм мошини фурӯшӣ Toyota Camry, соли барориш 2006 сол, кузов седан, мотор 2.4, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти бештара нависондагӣ нестай соҳибаш. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нақша боша гуфтаестай 59,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 412,000 рубл. Харидор аниқ боша гуфта бу муомила дора, арзонам мекунем ша. Барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро ба даст овардан, ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra F, соли барориш 1996, кузов универсал, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. Мошин гуфтаи ҳуҷҷатош то 24/12 2022 ҳастай, мотор навай, хадавоишам нав, баллоно 80%, акклиматорш нав, фақат як камбудӣ дора, краскаш тамом, дига камбудӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Роғун ва нақша боша гуфтаестай 28,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 195,000 рубл. Харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед. Барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Панҷум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexika, соли барориш 1996, кузов седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, 1 сол ҳуҷҷат дора, 4 баллони нав дора, хадавои зури бадай гуфтай. Мошин задагӣ нестай, пусидагӣ варид надора, лапка чашкёш варид надора, магнитофонш калонкаш 100%, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон ва нақша боша гуфтаестай 15,500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 108,000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай муомила дора, арзон мешавад. Барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra F, соли барориш 1997, кузови универсал, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мегам маълумоти иловагӣ нависондагӣ нестай бародаро. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтаестай 25,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад
174 000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта савдо мешава дар пеши мошин. барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс. соли барориш 1995, кузов седан, мотор 1.8 сӯзишворӣ боша бензину газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, састияниш зурай, варид пусидагӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри бохтар ва нархша боша гуфтесай соҳибаш 35 000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 244 000 рубл. мошин гуфта арзон мешава харидори аниқ боша, алиша мешава вариантҳо боша пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B соли барориш 1997, кузов седан, мотор 1.6 простой, сӯзишворӣ боша бензину газ, коробкаш механика. мошин гуфта бениҳоят зурай, мотор хадавои коробкаш 100% то охири сола танировка дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад ва нархша гуфтесай соҳибаш 31 000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 216 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта муомила дора бо арзон мекунемша. барои маълумоти бештара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Toyota Camry соли барориш 2004, кузов седан, объем мотор боша dv4, сӯзишворӣ боша бензину газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 100% фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе ва нархша боша гуфтесай 38 000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 265 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта алиш мешавад, арзона мекунемша. вариантҳо боша пешниҳод кунем барои алиш кардан. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2115 соли барориш 2004, кузов седан, объем мотор боша 1.7 сӯзишворӣ боша бензини хӯли, коробкаш механика. мошин гуфта дар ҳолати хубай, транзит кардагӣ тайёра ягон камбудӣ надора, фақат мешини ҳайш мекунӣ, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе ва нархша боша гуфтесай 16 500 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 115 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад, алишам мешавад, вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1992, кузов седан, объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ, пусидагӣ надора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Темур Малик ва нархша боша гуфтеса 20 000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 139 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта муомила дора бо арзона мекунемша. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp имо ҳастанд, метавонем ба тариқи WhatsApp имора муроҷиат кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 12 мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1997, кузов седан, мотор dv3, сӯзишворӣ боша бензину газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш ҳама ҷор 100% кор мекунад, коробка, хадавои мотор 100% фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе ва нархша боша гуфтесай 53 000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 370 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешавад дар болои капоти мошин. барои маълумоти пурра ва аниқтара дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia соли барориш 1995, кузов седан, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензину газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бародаро ва нархша боша гуфтестай 10 500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 73 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо муомила дора. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мераса. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. канали моро дастгирӣ кинен то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошем бародаро худтона эҳтиёт кинен. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.